салом ва дуруд мегӯем ба кулли тамошобинони ҳамешагии барномаҳои Comment Show. боз дар ин шом ман меҳмони шумо ҳастам, Неъмат Салимзода, ва хабарҳои ҷолибу диданиро барои ин ҳафта баҳри шумо гирдоварӣ намудем. Барои ҳамин бовар дорем ки моро то интиҳои барнома тамошо мекунед ва фикру назари худро дар зери ин видео дар шабакаҳои иҷтимоии мо назири Instagram ва Facebook ва YouTube мо менависед. Агар бо мо обуна шавед, боз беҳтар мешавад ва сафи мо бештар мегардад, зеро ҳама талоши мо барои ба даст овардани дили шумо аст. Пас биёед бо мо бошед. ин духтарро мешиносед? бале, ин ҳунарпешаи маъруфи турк Айчин Туюн, ки дар Тоҷикистон бо исми Ҳалима аз силсила фирми Ҳомиён маъруф аст, мебошад. шахсан ба ман табассумҳои Ҳалима бисёр писанд буд ва берун аз нақш ҳам гумон мекунам ки духтаре бисёр ба тамкину шармгин аст. вале ба шумо бояд гӯем ки ӯ ба иллати гирифторӣ ба бемории саратон ва табобати он чанд муддат аз ширкат дар филмҳо дур буд. ӯ соли қабл пас аз тарошидани мӯи сари худ мӯи сунъӣ ё парик мепӯшид, аммо ҳафтаи қабл баъди оне ки маълум шуд раванди табобат ба таври мусбат идома дорад, ҳунарпеша бори аввал бе парик акс гирифт. Айчин дар яке аз беморхонаҳои шаҳри Истанбул ҷарроҳӣ шуд. Ҳалимаро чанд соли охир саратони сина азият медиҳад. ба навиштаи худаш дар Instagram ҷарроҳӣ хуб гузашт ва ҳоло вазъияташ беҳтар аст. муборизаи ман бо саратон идома дорад. ман ҳамеша мегӯям ки ба худам бовар дорам. ҳар чӣ бошад ман зинда меистам ва боз мегӯям ки ба ин бовар дорам, навиштааст ӯ дар Instagram ва умед дорад ки баъди ҷарроҳӣ боз ба синамо бармегардад. ҳунарпеша дар филмҳои чун Зани хурдакак, Арзиши умр, Модари духтар, Ҷевони бобо, мисли Юсуф, Кӯкнори сафед ва Ҳомиён ҳунарномоӣ кардааст. ӯ айни ҳол 36 сол дорад. ӯ моҳи сентябри соли 2011 бо як барномаи ҳунарӣ ба Тоҷикистон омада буд. дӯстони азиз, бо ҳамин расидем мо ба фарҷоми барномаи Comment Show. бовар дорем ки барнома ба шумо писанд омад ва тавре дар боло гуфтем моро дар Instagram, Facebook ва YouTube пайгирӣ намоед ва фикру назари худро дар шаҳр бинависед, то мо тавонем дар барномаҳои баъдӣ агар камбудие бошад ислоҳ кунем ва нисбати андешаи шумо чораҷӯӣ кунем. бо ҳамин барнома ба анҷом расед ва то дидор, хайр.